Кубанишбек Баянов, вакили маҳаллӣ аз ноҳияи Лайлаки Қирғизистон, ки бо захмҳои амиқ аз тири аслиҳаи шикорӣ дар беморхонаи ноҳияи Ғафурови вилояти Суғд бистарӣ буд, даргузаштааст. Табибони ин беморхона дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Баяновро пайвандонаш шаби 5 ба 6 ноябр бо захми тир дар тахтапушташ ба ин беморхона оварданд ва ӯ дар ҳолати хеле вазнин қарор дошт ва табибон барои наҷоти ӯро ду бор барои боздоштани хунравӣ ва ба ҳам овардани захмҳои дарунияш ду бор ҷарроҳӣ карданд ва тӯли беш аз 10 рӯз Баянов дар шӯъбаи эҳёи беморхонаи Ғафуров бистарӣ ва табобат мешуд. Табибони беморхонаи марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки тир аз тахтапушти Баянов расида ва ба чанд узви дарунии ӯ аз ҷумла ба гурда ва шуш ва рӯдаҳои ӯ осеби ҷиддӣ расонидааст. Дар ҳоле ки ӯ тӯли тақрибан 12 шабона рӯз дар шӯъбаи эҳёи беморхонаи Ғафуров нигаҳдорӣ мешуд, пайвандони ӯ аз ҷумла падари 82-солаи Кубанишбек Баянов Абдусалом Баянов дар назди ин шӯъба мунтазир буданд, ки ӯ кай ба худ меояд. Ба гуфтаи пайвандонаш то ҳол мақомоти вилояти Бодканди Қирғизистон, ки тафтиши суиқасд ба ҷони ин вакили маҳаллиро пеш мебарад, ҳанӯз шахси содиркардаи ин ҷиноят ё гумонбар ба ин ҷиноятро маълум ва касеро дар ин робита дастгир накардаанд.